Dostum از طرف عدیم کشتن Ume. Dostum کشتن شد Ume. Да, да. Lez? Да, на лес одного. Два женщины. Таджикцы. sana Да. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. бародари азиз, ҳаматон ки дар айни ҳол дар садовод ҳастем. бародари азиз, рости гап дар бораи ҳамин ду модаре ки аз дунё гузашта буд, бисёри бад савол додем. аввал аз ҳаматон хоҳиш мекунам, бародарое ки моро ҳурмат мекунед, қадр мекунед, аввал бародари азиз видеоро паҳн кунед, падилист кунед. аввал дар ҳаққи модарот дуо кунед ки худованд охираташона обод бигардона. ва бисёртар бародари азиз дар бораи ҳамин мегуфтем. рости ҳаминҷо омадем бигем гапи мардам бигем. ҳамин гапе ки дар мардам дар ҳаминҷа мега, ҳамин кор бале действительно дар ҳамин пеши садовод чидагиай. агар кадоме ки бидона ҳаминҷа мебура сини ашанд валалава ки ҷангалак мера пиёда, агар касе ки бидона ҳаминҷа бародари азиз, ана ҳамуҷа мақсад ҳамин кор шидагиай. бисёриҳо мегӯянд ки бародари азиз милисо парондаган, бисёриҳо мегӯянд ки ҳамин шавқ тоҷикои хидмат кардаган, хулоса бисёриҳо мегӯянд ки сигано, хулоса ҳама и гап маку хеле чӣ бигӯм маълумоти пурра дар ҳамин мардумам натонистам гирифта. то ҷое ки медонам ҳамин мардум ҳамҷо гуфтанд ки мақсад ҳамин бега ҳай бозор мебуранд, ҳамин рафтанда ҳамин кор дар ҳамин воқеа шидагия. ба ҳамин хотир хостам ки бисёри бад саволам додем ки ака ҳамин дар киҷо шидагия. дар айни ҳамин пеши садовод болотарак шидагия. бародари азиз, ҳамин коре ки ду модаре ки дар ҳамун раҳ ки сини ҷангал мера ҳамуҷа ки шидагиянд, мақсад ана ҳамиё. вале аниқ нест ки ира паронда бошам лесо ё ки тоҷикои хидмат карда бошанд ё ки ягон миллати дига карда боша. аниқ нест. ман бозор чандин касоро дуромадам пурсидам ҳамин маълумоти аниқ кунам, видео кунам, гуфтам то шуда яч и хел мега, яч и хел мега. ба ҳамин хотир бародари азиз, не ки нашоти ред, нашоти ҳамин қа бисёра ҳамин раҳ руда, ҳамин сарафода, ҳамин бели дачаву сини ҳамин сида бениҳоят бародари азиз, бениҳоят бисёрай. аввал бародари азиз, аз шумо хоҳиш мекунам, бародарое ки тамошо мекунед, бародарое ки ҳурмат мекунед, хоҳиш мекунам лайк монед, падилитса кунед. чӣ қадаре ки медонед ки чанд қа мардум зиёд бинад, чанд қа дар ҳаққи ҳамо дуо кунанд, беҳади беҳад хуб мешавад бародаро. ва чӣ гуфтам дар охир, касое ки бародаро бисёр мепурсидем ки бародарҷон реклама чӣ кунем, нашоид ягон чӣ дорем. бародари азиз, боз мегӯям, реклама иншолло ҳаракат мекунем, суҳбат мекунем бо ягон нархи арзон. бародари азиз, ҳамин номре ки авиакас ҳамон бародаро, дар ҳамин номро занг бизанед ё ки дар ватсап бинӯшед. чӣ хуб дар ватсап бинависед ки фалон хел чӣ дорум, ресторан дорум, кафе дорум, ягон бизнес дори, хулос чизе ки дори бародари азиз, дар ҳамин номри мо занг бизанем бародаро дар ватсап, хуби хуб дар ватсап. баъдан бародари азиз, чанд рӯзи аэропортро рафтесем, беҳад ҳамин мардум нисбати ҳамин чиз беҳади бад. бародари азиз, ба хотири аллоҳ, ҳамин билет дар корес ради интерес дам яндексам гуглам бизан мебиниша билет хеле моҳи дига ойлик меша. баъд бародари азиз, одамида ки дастрочный билет дар кор наметона, як кас як касалӣ дора, як чиз бояд дастрочнийро 20 бор дар бай медорам, қайти як саг лағлақ мекунам, не ки одам наметона. ба ҳамин хотир бародари азиз, касоида ки билет конкретный дар кор, ба хотири аллоҳ касида ки дар кор бародари азиз, бо мегӯм ин ҳамин номерда дар ватсап бидроен. мисол нигоҳ ки Санкт Петербург душанбе фалон, ё Санкт Петербург Кулоб, Санкт Петербург Хуҷанд, ё ай Хуҷанд и тараф, хулоса ё ки ай Новосибирск душанбе, ай душанбе, хулоса ки ҷои да шумо ҳастем бародари азиз, ҳамин номерда ватсап дорем. бидо дар ватсап ай ҳамуҷа ба ҳамуҷа числата бинависед. бисёр меда акас салом билет чансум ши ма ки ҷо медонам бародари азиз, дар ки ҷо зиндагӣ мекунӣ, дар кадом шаҳри ки ҷо мерай. ба ҳамун хотир бародари азиз, бо мегӯмтон ки ай ки ҷо ба ки ҷо числатонам бинависем бародари азиз. иншолло ки мо нархи навоша ҳаракат мекунем, бо нархи навои дастрас ҳаракат мекунем, ба шумо равон кунем. аллоҳ аз ҳаматон розӣ боша. боз ягон дар ҳаққи ду модар дуо кунем. иншолло бо маълумоти пурратар гирифтем, иншолло бо видео кунам. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.